панҷум дар канали Мумибруя видео бахшида мешавад ба аккордои гитара барои сар кардани гитаранавозӣ, барои сурудора хондан, навохтан. Аккордои асосие ки ҳастанд, ҳамон аккордора бояд ҳар як шахс дона. Мо дар ин видеоурок аккордора нишон медиҳем, тарзи қапидан, тарзи овоз баровардани аккорд. Пешаи сар кардани урок я маълумот я информатсияи махсус барои ҳамаи шахсоне ки мехоҳанд ёд гиранд, аввал пешаи ҳамоне ки сар мекунед шумо овози гитараро баровардан, пешаи оне ки сар мекунед аккорд қапидан, навохтан, ҳатман гитараотона ҷур кунед, настройка кунед гитараотона. Барои настройка кардани гитара ҳастанд программаҳо дар телефонҳо, хеле программаҳои осона ба ҳаст. Ягон ҳамсоятон, ягон шиностон ҳастанд шахсоне ки метавонанд гитараро ба слух ҷур кунанд, настройка кунанд. Яке ҳамин программаҳоро шумо зида ҳамин кунҷи экранатон мебинед. Программаи гитар тюнер ном дорад, дар ҳама телефонҳо ҳаст, чи смартфон, чи айфон, любой телефонда мешавад. Дар ин видеоурок асосан ҳамин 9 аккорди асосие ки ҳама байдора ба ҳамон 9 аккорд навохта хонда мешавад. Тамоми намуди байдора аккордои асосиян, ҳам осонтаранд. ино суратҳо шояд шумо дар экранҳои худтон дидестен. ҳамин 9 аккорда мо кӯшиш мекунем нағз ёд диҳем ки шумо ҳамиро фаҳмида тарзи дуруст қапиданша ёд гиред. Як чизи дигарро мегӯм ки гитара дар ин тарафш дар ҷои аккордора меқапен лад ҳаста, струна. Мо рӯи ҳамин гап мезанем бисёртар. Струна ҳамин торое ки ҳастанд, айпоён ҳисоб мекунем 1 2 3 4 5 6 струна дорад. 6 струна доранд. Байни ҳамин оҳанора ина мисол якум лад, дуюм лад, сеюм лад, чорум, панҷум, шашум, ҳафтум, ҳаштум, ҳамихе инора лад меган. Аҷа ҳисобшон сар меша, якум лад, дуюм лад, сеюм, чорум, панҷум, ҳамихе меравад. ҳамира айхуд кунед ки вақте ман мегӯм якум, дуюм, сеюм струна, айпоён ҳисоб карда мешавад. Айпоён мегӯм лад, мисол сеюм лад гуфтам, шумо медонед ки ҳаминҷа сеюм лада, ҳаминҷа сар мекунед. Якум аккорде ки мо айхуд мекунем, аккорди EM. Аккорди EM яке аккордои осонтарина, ёд гирифтанаш осона. ҳама аккорди EM дар дуюм лад ҷойгира. Дар дуюм лад чилики байнгира дар панҷум струна мемонем, и чилика дар чорум струна. Аккорди EM. Баъд дар вақти ҷухидани аккордо кӯшиш кунед ҳамун струнаро ба нуки чилико ҷухен, барое ки овозаш хубтар бирояд. Баъд кӯшиш кунед ки дигар струнаҳода нарасад дар вақти ҳамун навохтан. Аккорди EM. Дуюм лад, чорум, панҷум струна. Дуюм аккорди мо аккорди E. Дуюм лад, чорум, панҷум струна, якум лад, сеюм струна. Дар дуюм лад чилико дар ҷош меиста, чилики указательни дар якум лад, сеюм струна мемонем. Аккорди E. Як бор дига аккорди E, дуюм лад, чорум, панҷум струна, якум лад, сеюм струна. Аккорди сеюм, аккорди DM. Дар аккорди DM якум струна, якум лад, сеюм струна дар дуюм лад, дуюм струна дар сеюм лад ҷухида мешавад. Як бор дига якум струна, якум лад, сеюм струна дар дуюм лад, дуюм струна дар сеюм лад. Аккорд DM. Як бор дига аввал аккордора нигоҳ мекунем. Аккорд EM, аккорд E, аккорд DM. Чорум аккорде ки мо айхуд мекунем, аккорд D. Дар аккорд D дуюм лад, якум, сеюм струна, сеюм лад, дуюм струнаро меҷухем. Аккорд D. Панҷум аккорди мо аккорд AM. Дар аккорди AM дуюм лад, сеюм, чорум струна, якум лад, дуюм струна.
меҷухем дар дуюм лад сеюм чорум струна дар якум лад дуюм струна аккорд АМ аккорди дигари мо аккорди С ном дора якум лад дуюм струна дуюм лад чорум струна сеюм лад панҷум струна як бор дига якум лад дуюм струна дуюм лад чорум струна сеюм лад панҷум струна аккорд С аккорди дигари мо аккорди G дар аккорди G сеюм лад якум струна сеюм лад панҷум струна дуюм лад чорум струна сеюм лад якуму панҷум струна дуюм лад чорум струна аккорди дигари мо аккорди H7 дуюм лад якум сеюм панҷум струна якум сеюм панҷум струна якум лад чорум струна дуюм лад якум сеюм панҷум струна дуюм лад чорум струна аккорди H7 аккорди охироне ки мо айхуд мекунем аккорд F ном дора аккорд баре қатикабида мешава баре чия баре дар ҳами вақте чилики указатель некати тамоми струнаҳоро дар як лад меқапӣ тамоми струнаҳоро дар як лад меқапӣ барои қапидани ҳамаи струнаҳо дар як лад ай паси ай пушти ҳаму гитара бояд бо чилики калон чилики виши ёрдам мекунем ҳамаи струнаҳоро дар як лад меҷам ира баре меган аккорди навбати мо аккорди F дар аккорди F баре дар якум лад қапида мешавад яъне дар якум лад ҳамаи струнаҳоро чилики указатель неқати дуюм лад сеюм струна сеюм лад чоруму панҷум струна якум лад чилики указатель неқати ҳамаи струнаҳо дуюм лад сеюм струна сеюм лад чоруму панҷум струна аккорд F баъд ҳамира мегӯм ки аккорди F якум бор шумо наметонед дар овоз бурвардаи аккорди F барое ки камтар душвортар қапиданаш дар аввал меқапен овоз мумкин камтар кунд бароя ба оҳиста оҳиста вақте камтар меҳнат мекунен камтар машқ мекунен овозаш хуб мешава баъд дар вақти аккордоро навохтан камтар ҳами нуки чиликои ҳами дасти чаптон дар вақти струнаҳоро мечихон дард мекунад мега и дард оста оста омӯхта мешавен оста оста и дард мегузарад дига чувстват намекунен баъд вақти аккордоро ёд гирифтан як кор кунен ки аккордор аввал ҳамаша айхуд кунен якта якта баъд як хеле кунен ки уже айхуд карден дар вақти иваз кардан дар вақти алиш кардани ҷои аккордо бояд манъ нашава мусиқӣ ягон чое навохтастен шумо тавонен свободна алиш кунен ҷои аккордора бе ягон душворӣ мисол шумо музика навохтастед ба ҳамин мо айхуд кардани аккордои асосиро дар гитара тамом кардем чӣ гуфтанем барои ёд гирифтани аккордо барои нағз ёд гирифтан камтар сабр камтар тоқат дар кора оҳиста оҳиста ҳамаш мешава камтар кӯшиш кунед камтар меҳнат кунед агар и видеоролики мо шумода маъқул шида бошад лайк азер кунед подписатсия кунед каналда агар ягон камбудӣ дар видеоролик дида бошед ягон чӣ нофаҳмо бошад дар комментариҳо ҳатман нависен мо ира ба назар мегирем ислоҳ мекунем боқӣ дар паноҳи худо.